Ана михел нависед, баъд як монда нависед. Барои он ки фалон фалон фалон, бо ду монда, барои он ки фалон фалон фалон. Намига нависан гиред, 15та. Гуфтам, дар мақсади шумо бояд ки калимаи мехоҳам набошад. 160 тақсими 30 рӯзи чанд рӯз мешавад? 6 кара 3 18 мешавад. 5 кара 3 15. 6 моҳ, 5.5, 6 моҳ. 5.5, 6 моҳ дар кори шуморо барои тасдиқ кардани унвон. Минимум аз 6 моҳ боло вақтро вақт намоед. Фаҳмо? Бо наисе ки пага, наисе ки ман пага уже унвони тасдиқ шуда. 8 каталог шумо бояд ки директор шед барои званитонро тасдиқ кардан. Ё дар хона менависем. Ҳар кас ба дигар мақсадшон дар хона менависем. Мақсад шумо мумкин даромади шумо дигар хел бошад. Шумо мисол 20 китобе, чанд китоб дигар, даромади солонатон мисол ин қадар бошад, зиёдтар ё камтар бошад. Дигар мошина мумкин шумо кунед, дигар хона кунед шумо, ҳа? Яъне ё дар хона менависед. Ҳозир як камада даст шабар дорад. Шустри, шустри, 2 дақиқа дига вақт дорем. مادرم نگاه کنم. آمین. درس داشته باشم. آمین. سر درس کنم. آمین. زندگی باشم. آمین. برای فرزندانم زندگی خوب برای کنم، برای آیندهشون. آمین. میخوام در آینده خونم. خانه خرده؟ نه خونم. خانه نه؟ آمین. امریکا؟ زنی تو باشم. آمین. من мисол инки дилмонда шудагӣ ҳастед, намехоҳед ки бизнеса давом диҳед. Яке аз ин мақсадро гирифтед, хондеду сабабоша гирифтед, хондед. Ҳамин сабабҳо шуморо мегузорад таслим шед? Не. Бояд ин чизоро кунед. Дидед барои чӣ нависанд дар ҷо сабаба? Вақте ки ин чизоро шумо мехонед, медонед дар ҷотон шишта дигар? Не. Ин шуморо як мотиватсияи олӣ мешавад. Дигар шумо дар ишка дар кор нест ки фаҳмидед? Кӣ мебурояд бо? Ё давом кӣ? Не ки намехон, не бояд мехонем ки бовар кунем ки тез мешавад. Майра бароям қаҳр мегастар дамиоену орзухонӣ. Апай Назира сирша фаҳмида. Ҳа мегастар. Мехоҳам ҳамсояи хуб дошта бошам. Омин. Мехоҳам дӯстонамро зиндагиашонро алиш кунам. Омин. Мехоҳам бо ҳамроҳии командаи худ ба хориҷиҳо равем. Мехоҳам командаи ман ҳамашон соҳиби унвонҳои баланд ва офисҳои хуб бошанд. Омин. Мехоҳам ҷамъ ва золотой директори ширкати Фаберлик бошам. Омин. Раҳмат. Дидед чӣ хеле хуб нависанд? Бисёртар хизмати халқ. Дальше мерем ака. Анаку мо шумо мақсадҳоро муайян кардем, а? Анаку ҳозир мо шумода инструмент метиҳем. Нақша, нақшакашӣ бояд кунем мо. Мақсад ҳала кунем, ҳозир ин каталог 2 ҳафта дига шумо барои шумо нақша кашед. Ина бинед, аз се строкаи асосӣ иборатҳо ина бинед. Строкаи якум рақамгузорӣ, ки кадом корҳоро шумо анҷом медиҳед. Строкаи дуюм чӣ корҳоро шумо бояд ки анҷом диҳед. Строкаи сеюм рӯзош. Масалан бинед, рӯзи якуми каталог, дуюм, сеюм, чорум, ҳамин хел дальше барош хати меравад 21 рӯз. Фаҳмо? Анаку бинед, я чӣ хел истифода мебаред шумо. Мисол, саҳар қадим вақте ки шукргузорӣ дар давоми рӯз, бизнес дар интернет, пост, сторис, даъват кардан, ин максимум 15-20 дақиқа тона мегирад, максимум. Заказҳои одаморо задан ё мисол нишон додан, инам дар давоми рӯз мешавад. Омӯзондани заказ кардан ва регистрация, доим хушҳол будан ва табассум кардан, ин кор кунан дар кор барои пешравӣ кардан. Ҳама инёро агар мо ҳозир тақсим кунем, 3 соат максимал мешавад. 3 соат бисёр не. Баъзе аз мо шумо бинед, ҳар рӯз мо ҳамин корро мекунем, лекин ҳамаи корро як тараф мекунем, китоб мекунам. Ман бояд ки 10 дақиқа визуализация кунам, тамом. Ҳамаи корро як тараф мекунам, визуализация мекунам. Визуализация намедонед? Визуализацияра иҷода намегузаронем, барои ки иҷода шабезо кесак. Ютуб канали ман ҳаст визуализация. Ман шумо да ҳамон чира, видеора, ссылкаша мепартом, медуроед, ҳар саҳар ҳамая гӯш медиҳед. Фаҳмо? Визуализация маъно дорад.